медроранд, мезананаш. вақте ки агар бахшиш бошад дар мардинагиш мемонанд, тока мемонанд, баланди бад мемонанд, мезананаш, дилаш қатъи ҷигараш мекафад. шумо ба ҳам чиз боварӣ доред? халқ бо ман мегум, бародарои мусулмон, ман ай сарам гузарондагиам, валлоҳ қасам мехӯрам, заданаш бечораро, киштанаш, ай треза фироштодам. ба худо қасам мехӯрам. ҳеҷ вақт зулм намекунад, ҳеҷ вақт ҳаққи мардума намехӯрад. касоне ки мисли бародари шуморо ба шаҳодат расонданд, онҳо аз ҳамун наҷасҳое ҳастанд ки аз шири ҳаром, аз намедонам роҳи хато ба дунё омадаги ҳастанд. онҳо як табақаи инсонои палид ҳастанд, як инсонои расо ҳастанд ки аслан ҷомеаи мо ниёз ба чунин шахсҳо надоранд. як бори дигар муаррифӣ кунед ки бародари шумо ки аст? ма назаров абдурасулҷон аз шаҳри Кӯлоб. овози ман баланд меояд ки васти? бале бифармоед. аз шаҳри Кӯлоб, аз Чармгаро. 2 сол пеш аз тарафи Сино 2 уголовнико корхонаш мераванд, 46 мераванд, аз 82 46 мераванд, дар оҷа намеёвандаш. яқибаш сир мекунанд, мераванд тарафи Саховат. ай Саховат айдинбаш сир мекунанд, мераванд 82. дар 82 дастгираш мекунанд. камерош дар дасти ман ҳастай, камерои шаҳра ман харидагиам, дар дастам ҳастай рости гап. ана бародари мо бошӣ, дар соати 5 бегоҳ мешава, мебаранаш. адел Сино 2 мебаранаш, дар Сино 2 медроранаш, ба мошинша пол мекованд. ай мошинаш ягом чиз намеёванд, меган ки и карочи чи аст, ханка бизнес аст, дурӯғ мегӯянд, тӯҳматш мекунанд, медроранаш. як ҷияни дигам ҳамни меқапанд, урамни мақсад ҷиян мамни мезананд, камтар мезананд. ҷиянам мега ки назанен, тағама назанен, чанд қа пули мегӯен, ман пултон метам. ӯ ба кала намегирам бародар. ана бародари ма бошӣ, хона ваъдая як хонагашон ваъда мекунад. ана бародари ма бошӣ, ӯ ба кала намегира. ами угалон роз Амрдин ба кала намегира, медроранд, мезананаш. вақте ки агар бахшиш бошад дар мардинагиш мемонанд, тока мемонанд, баланди бад мемонанд, мезананаш, дилаш қатъи ҷигараш мекафад. дар соатҳои 1 шаб мешава ин ҳодиса. мегиранд қараболо мебаранд, 5 корпус мебаранд. хонаи ман ҳамун наздики Аделдай, хонаи ӯ болотара. як сония бародарҷон, бубахш, як сония. ҳамун ному насабшона як бори дигар такрор кунед ба ман, то ки мо пайдо кунем дар расонаҳо ва ба мардум нишон диҳем ки бародари шумо ки аст, чунки қазия дар вақтуш расонавӣ шуда буд ва мо бори дигар ба мардум пешкаш кунем. Назаров Расулҷон ном дорад. Назаров Расулҷон, давом итен суҳбатуни бародар. ана бародари мо бошӣ, мебаранд дар дирини 5 корпусда мебарандаш, дар так файрод мекунанд духтаро медаванд, меоянд, меган ки чӣ кунем, бигиренаш ки уголовни розка намбра мега. вақте ки ё мегиранаш, дар калеска бор мекунанд, нигоҳ мекунанд, дар дастош нарушникай. мега чаро шумо дурӯғ мегӯед? мега чӣ хел мо дурӯғ мегӯем? уголовни розка бигирен намбра гуфта баринш, ғалд аст, дурӯғ мегӯям. вақте мегиранд, медроранаш, ӯ занак мебинад ки дастош мега рӯ то сиёҳ мекунӣ. ин нарушник заги ҷои нарушнико ҳама бридагиай, танош сиёҳ аст. чӣ хел дига ира мо ҳеҷ кор ка наметонем. вақте шаб мега мо мехезем, мерем бар буҷара. вақте ман мерам медром, қори ишон дода буд ку дар чи хобат болои каравода. вақте ман медром, кислорода мондагиам, просто так мондагиам ки мақсад ами осоибош биёянд, натарсанд гуфта. вақте ман медром ҷасадам мебинам, ҷасадам меқапам,
ҷасад хунук мегӯяд накун накун, мегӯям чаро накун, ин охир ҷасад уже хунук шудаги нарк гӯшт бестем кунам, бигирен снимат кунем чизошо. Гуфтан не оли мақсад калонтарот бо меоянд чӣ мекунанд. баъд хай хулоса баъд камераи балинсара бо гирифтаму ҳамаи чизора ман ҷамъ кардам. прокуратураи шаҳрӣ дарафтам, мақсад дела дар прокуратураи шаҳрӣ буд. бародари ма боши вайсдим ба худо қасам мехӯрам ки генерал худашнам хеле дар пеши мо ма чиштак записаш кардагиам ки ҳама қадар ишора кардагиам, ман телефона дар мобайни пом ҷога карда даровардагиам ки нафаҳмидам. ҳами қабгуфтан наёфтам. че мегӯм танга ҳай, калит ҳай, калити мошине мегӯм ай чизо ман мегӯм қайфтан бидро. агар не ман записаш дорам, хеле ки бира ай пишти ма шикоят ки дар прокуратураи генералӣ Расул Назаров генералӣ намиём пеши бале намиёдам аст. ана бубахшед, ин ҳамин бародари шумо, яъне бародарбузурги шумо аст, дуруст? бале бале. ин ҳамин як чанд сол пеш тақрибан рух дода буд? Инам 2019 шиди кор. 2019 дуруст? бале 2019. ина бубинед, яъне ира аз даҳони 28 март буд бародар. саломат бошӣ. аз даҳони радио озодӣ нест, кадом мухолифӣ нест. ин қиссае ки бародар кардест, яъне бародари ҷонш аст, бародари хумиш аст, аз як модару аз як падар. бо диққат давоми суҳбата гӯш мекунем. ин ҳамин бародар аст, ин ҳамин бародар аст ки ами бародара бинен, ина мара бинен. охи мақсад ами одам маем, охи ами ранга рӯш ҳамаш ягай. ягон чинари ина халқ ҳам овозои халқ ҳам аст ки халқ гуфт мехезем, неки рости гап камтар гуфтем халқ ягон чӣ мекунем. бале бародар, душвор аст, мефаҳмем. мо бо мардум як бори дига нишон додем ин наворат, то ки фаҳманд ё ин ки бубинанд дар бораи чӣ суҳбати шумо рафтеста ва дар бораи кӣ. Бифармоед бародар. прокуратураи генералӣ мерем, нами Юсуф Раҳмон боварам кунӣ акай вайстин умуман хеле ку қатъит гап намезанам. нами Юсуф Раҳмоне ки мақсад Юсуф Раҳмон майра намегӯм ки бегона вори буд, худӣ вори буда меодам ба мора. генерал мене ки рӯша сиём мекунанд ба худо қасам. бо чӣ гуна бо шумо вақте ки шумо даводав карде, вақте ки шумо мехостед адолата барпо кунед, ба куҷо муроҷиат кардед? гӯш ка ки файсди вақте гашт гуфт ки агар ба шарти доказат карда ки битонӣ ҳамаша ман суд мекунам. мада фарқ надорад начальник уголовной, начальник милисияи бачаи Қаворовай, бачандари Қаворовай. иш начальник уголовной розыскиш мега ма ҷияни Миродам, ман намедонам рост мега дурӯғ мега, неки ҳамин чиза баъде ки пирспоскам аниқ буда ки ҷияни Миродай меган. ки ман хеле ягон чӣ надорам ки аю ки неки доказат Юсуф Раҳмон ки шумо ба ма доказат, яъне доказат бояд чӣ? флешка так гуфт. ман гуфтам ки нигоҳ ки чӣ хел сир карда қапиданаш, чӣ хел заданаш, ҳамаи чизора факт далелрош таки бурдам, ишоншон додам. кадом милиса ҳай, кадом уголовникай, кадом чӣ ишон додам, ҳамаша ба нами чашмош дар телефони ман дид, дискаш додам, флешкарташ додам. ба худо қасам ҳамаи амура намедонам, бо гирифт ягон тараф кард, ягон коре накардааст. бадбахто ба номи худо я бадбахтам, золиман ёдам. яъне ягон ҷавоб ба шумо нашид, ҳарчанде ягон ҷавоб нашид. пешкаш кардем. адвокат доштам, ба худо қасам адвокат ма харидам. айма пули бисёр додав, айма чӣ кардагиян гирифтан харидан адвокат ами 6 рӯз 7 рӯз кор кард, грех рафт, гуфт ма дига намекунам. тарсидаг ё ки
тарсонданаш чӣ кориш кардан ки грех рафт ба худо қасам мехӯрам. ва имрӯз бубинед ки вазорати корҳои дохилӣ боз дубора ё ин ки чандин маротиба такрор ба такрор ба мардум гуфтанӣ ҳастае ки гӯё ки ҳамин бачае ки якчанд рӯз пеш аз сеюм этаж гӯё ки хча партохта ва ба ҳамин мурд аст, мардума яъне ба ҳамин сафсата мардума ором кардани ҳастанд. шумо ба ҳамин чиз боварӣ доред? халқ бо ма мегум бародарои мусулмон, ма ай сарам гузарондагиам валлоҳ қасам мехӯрам заданаш бечорара киштанаш ай треза фириштодам. ба худо қасам мехӯрам. барои намо бародари нами ма ин қадар чикагим ба чашмом дидагим анамо бародаре ки нами ай 3 метр партанш ами одамаку зада киштагиан ба ҳамун хотир фириштодагиам ки гуфта худш партофтай хича. дурӯғ мегам ба аллоҳ қасам мехӯрам. дигар қазоват дар дасти мардум аст, дар дасти бинанда аст ва дар дасти бигзор ҳамун чоплубсову тарафдорои режим ва ҳукумат ки такрор ба такрор тӯҳмат мекунанд, мухолифоро таҳқир мекунанд ки шумо мебуфе, шумо аз пеши худтон гап мезанед. ина як ҷабрдида нафаре ки ҳамин чиза амуд кадом чоплус ай биёрш ман қатиш гап мезанам ки ман ҳақиқат ягон тад гап доред, ягон тад рад кардани ҳастед. кадом чоплус ай бидурая ман қатиш гап занам инаку чоплус мегум. ту чаро ма чизе ки ман медонам, чизе ма чашмом қатӣ дидам, ҳамаи кора кардам, дар кор шавай нема миём амуҷа бу муомилашон чӣ гуна буд бародари азиз? муомилашон чӣ гуна буд? яъне муомилаи мақомот, муомилаи хизматчии давлат ва мардум чӣ гуна буд? акай вайсидин сари валлоҳ қасам мехӯрам худо дурӯғгум накунам мумкин тақрибан я 300 милиса омада қараболо. барои чӣ? ай дасти охир гуфта ягон кор мекунанд ё гуфта 300 милиса омад. И тамоми намуди одам омада ки намедонӣ мегӯ мебуроянд сиршон мегӯ ки ту ма фалон дастарим. охир ту барои чӣ омадаи мегӯ ай сино ди не хай ки аёҷа неси бира гумшан мегӯ куҷо миёй мегӯ ай сино ду бигем биёянд ман қатишон гап занам мегӯ намиёянд. як бор омадан бар аму тар якум этажа омадан амуҷа рост гап апай ма буд оилаи ами кас буд диданшон амқай ки томара гуфтан ки то гаштам гирехтан гуфтан мо мезанем мекушемш бо ҷавобшам ина киштемш ҷавобшам мегем гуфтан гирехтан ки ма то дагдам хамидам ки гирехтан бро ман рафтам. охи ина кадом чоплусае ки мега ки ман тариб бия ман қатиш ма бубумош агар ӯ қадар ки мардак боша мусулмон боша ма дискаш метавам тамошо кунам ки намо раҳматира бонам хеле реза карда тамоми узви баданша гирифтан санҷидан бо дурӯғам гуфтан то духтарора мешиносим то ҳамаша мешиносим. бубинед бародар абдусамадҷон бародари азиз як чира суди аврупоӣ меган яъне вақте ки шумо ҳамун бояд як адвокати хуб на ин ки тоҷик боша ягон рус аст қазоқ аст ва ӯ бояд як ариза омода карда бо як шакли хуб дуруст ва бо талаботи ҳамин суди аврупоӣ дуруст карда муроҷиат кунед ҳамчун бародарш ҳамчун ҷабрдида ва ҳамун далелҳое ки доред меге ки маълум аст дар диско ки тика шудаанд ё ин ки дигар ҳама далелҳо мегӯяд ки дар баратон ҳаст. пас шумо бояд фаромӯш накунед ки ҳаст судҳои аврупоӣ ки метавонанд бубинанд метавонанд намедонам талаб кунанд аз ҳукумати тоҷикистон то ки ҳамун ҷинояткорро ба ҷавобгарӣ кашида шаванд дар ҳолате ки шумо исбот мекунед ки бародари шуморо куштанд бародари шумо шиканҷа шудааст. ба ҳамин хотир ман ба шумо ҳам пешниҳод мекунам ки дар фикраш ҷиддӣ бошед. ин чиз ягон чизи бигем ягон ҷои нотавониш нест метавонед агар як кӯшиш кунед. иншолло мекунам. акивайсин ай красный крест меган чӣ меган рости гап омадан гуфтан ки мо мақсад адвокатат метем адвокати хубат метем агар ки ту розӣ шай. ман гуфтам ман дигар пулам доштам ростига ман хай шукри алло дар тоҷикистон пули хуб кор мекардам.
Красный крест аслан бубахшед Красный крест аслан як созмоне аст ки хайр мекунад бепул амин кӯмака ба шумо мекунад бояд не ӯ ам хел бад фаҳмон ки мақсад мо бепул метем рости гап гуфтан ягон уруса чӣ мекунем ма гуфтам ки биёед ма худам я адвокат аст номша телефонуша ҳамаша метимтон агар битоненаш гирифта агар амро аму одам ҳақиқат чӣ мекунад гуфтам рафтан қатиш гап задан дар ҳами гуфтан ҳами воқеаи бародари мара гуфтан ҳаму одам отказ рафт гуфт ки не дар воқеае ки ӯ шидагае мо наметавонем аз боло кор ай боло ҳай гуфт аз боло моро уже ҳамамона огоҳ кардан огоҳ кардан ки яъне ягон кор карда наметунед ягон чи аз дастон намеояд бубинед дар тоистон мегӯянд ки дар тоистон ба русӣ номаш комитет против пыток ба фикрам НПО комитет против пыток ё ин ки як гӯё ки як ширкат ё ин ки як созмони хурд дар тоҷикистон вуҷуд дорад зидди шиканҷа ва кӯмак ба ҳамун ҷабрдидаҳо ва онҳо низ бепул ҳамин кӯмака бояд кунанд шумо аслан ба ҳамин гуна созмонҳо муроҷиат карде ма ба ҳамаш муроҷиат кардам рости гап ма бародар бисёр даводав кардагиам посух чӣ буд бародар сифр буд фақат сифр буд фақат маро дурӯғ мегуфтанд тамом бародар мақсад ҳамин аз шаҳри Кӯлоб кадоим бошам мара мешиноса мара ҳама шикриалои усу медонам ин ҳодисаро ҳама медонам рости гап не ки нол буд сифр буд барое ки кадом ҷое мерафтем даводав мекардем рости гап дурӯғмон мегуфтам фан мекардам мон ки ине хеле дурӯғмон яъне аз пушти қазия касе нашуд касе ба шумо кӯмак накард яъне ҳамун тоҷикистони бесоҳиб бедарвоза бале бесоҳиби бедарвоза инсон қадр надорад инсон қадр надорад инсон умуман қадр баробарӣ нест дуруст надорад бале мақомот нест вазорат нест суд нест ягон чӣ мустақил нест дуруст бародар барое ки рост дар як моҳ қабулгоҳи президент мешавад валлоҳ қасам мехӯрам як моҳ ждат мекардам одам буда дародаран як шинос буд мегуфт ки хай ман мегӯмад бародаре ки мақсад ӯро мо бисёр ҳурмат мекунем дар як моҳ як бор мешид зайле мекард ҳама хел оддиёна мара таклиф мекард мекашид меовард ба ҳамҷоро ки нафаҳмам гуфтам мерафтам ба худо қасам ждат мекардам уже через камера медиданам сразу дига одаморо роӣ мекардан то ҳамин медровардан то ҳамин дарона медромам дига одамо меомадан гап мезад мо ҳал мекунем мо мегӯм охир одамо биен ман як бор қатъи ҳамин чизое ки ман конверт кардам ҷаноби олӣ рафтам як бор тамошо кунад тамом ада ҳеҷ чи дига дар кор нест ман дига ҳол ормоном чӣ мешавад гуфтам умуман ба худо қасам ба ӯ расина намерафт ҳамин зур мерафт ба мирода мерафт мирода инам ҷаб мегардонд саломат бошед хуб бародар Салмон Беҳрӯз хуш омадед ку ягон гуфтанӣ доред чанд савол дошт вақте ки шумо даводав мекарден хоб шӯъбаи полис мерафтен амният мерафтен ё прокуратура мерафтен аз тарафи дигар меомадан фишор мекарден ки шумо даводав накунед ё пешниҳодҳои дигар буд барои шумо намедонам маблағ кадом чизи дигар берӯз салом алейкум бародар ман бисёр тамошо мекунам рости гапам мақсад намедорам дар ҳамин чизои шумо не ки ҳамин бародарам ки мондан ман дромона сар кардам рости гап ана бародари мо бошӣ вақте ки ман даводав мекардам мегуфтанд ки меомадан ки мақсад чанд қа пул дар чанд қа расход дорӣ чанд қадар зиён дида бошӣ мо пардохт мекунем биё 100 000 дем мақсад 100 000 дутем мегуфтам баъд як рости гап 4 нафар буд намедонистам ки будан ман запсшона дорам запсшон кардагиам вақте омад дар дарани мошин шиштагия мегӯяд биё бародар хайна дига хай гузашт рафт чӣ кор мекунӣ биё хай ягон сумутем ягон гӯдакоша гуфтам гӯш ки бародар ман як гап мегӯм биё аз бародарот гуфтам падарат мурдааст ё модарат ё ки мақсад ягон авлодат мурдагӣ аста худӣ ки ҷонат бошад гуфт ки бале валлоҳ қасам мехӯрам гуфтам ман $20,000 бихебрем ай хона мегирам метавонад
мара наму ҷасада ишонте ма ҷасади бародарта мекана мегир ку гуфтам ҳамин мақсади маро фаҳмидӣ ту мақсади ту ки ҷасади бародарта буфурӯш ба мо ту ҳамин хел ту гуфтесай мара гуфтам ту гуфтам калат дорӣ ё не гуфтам гум шай пешам гуфтам худозада ту мақсад ту ма бояд ҷасади бародарма ба ту буфурӯшам дигар хаб кунам бишинам